ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хуба. Ина ман омадам Сауду Теҷе бачаи очкидор. Ҳама каса бардруи азиз созен тинҷен дигаохе зинда бошен. дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, квартираҳои арзон қабул кардем. ози бардруи азиз барои шуморо нархи навоша гап мезанем. шумо ана марҳамат видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунед, дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. ай ҳамин канал ягон рӯз мошинай, хонай, квартира, мисол ягон магазинай, чизе ки мисол ба хоси дилтон боша, иншоалло ки ҳамин канал мехарен. дар канал бардруи азиз подписатсия кунед, ки ки ман видеои нав кардам телефони шумода мерава. Сауду Теҷе дар YouTube яктай бардруи азиз, фақат лайк бичкен, дастгирӣ кунед. хулоса видеои тенҷай то охиша тамошо кунед. ана касе лавзи ҳамин гудака медона дар комментиара бинависен. мерем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببینید ها اتحاد اینا کارو ببینید برادرای اینا همه بارو جمع میکنن اینا هم برادرها و همه از کفای کار اینا با گراژی تاچکا داشتن نیستن. سلام علیکم ساده بچه‌ها. اینا تازه ایدرونی کار من با شما برنامه گرفتم برادرها را کار کردن سر برام باشه لبای بچه‌ها لبای اینا سلام علیکم. اینا برادرای تاجیکی من السلام علیکم. باش لکن زنده کارو خوب زندگی کار براتون خوبه زنده باشین سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند ما کارو میکنن. سربلند باشه زنده باشه. یک مشیران تمام زنده باشه. اینا برادرها را خاموشانه میمونم تنها شما زنگ زدم سربلند خانواده باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام این چیره بول میکنن روی میکنن تمام. ана ки бардруи азиз мегзарем ба 1 миллиони имрӯза як мошини арзона гап мезанем, баъд хонаҳода мегзарем. бо диққат гӯш кунед. мерседес сечка соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 дора, абъём моториш 1.8 литра, коробкаш механика. як соли ровна ҳуҷҷат дора бардруи азиз. ами як сол ту метавонӣ ки хонаи хиштоманат бирая биёӣ. утилизатсия дора 4 та баллони навзадагӣ, хадавоиш тенҷай, 4 дар электропакет, краскаш навай чихеле ки десен. фақат бардруи азиз ам пулои расияра оварда бошӣ, форат як танировкаш мекунӣ. и свети сафед да гарени мега. свети сафед автовау қамақсад намекаша. чихела хитон медонен ку. бардруи азиз мотор коробкаш мега 100%. мошин бардруи азиз полни объёмни кардагиай. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархи мошина 48000 сомонӣ мега. 48000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. номрои телефонаш ҳаст бардруи азиз. ду рақамҳои тоҷикистон шамондагиам. ҳар ду рақамҳош ватсап дора. занг бизанем мегӯянд ки номероро ай канали Сауду Теҷе гирифтам, ба шумо бо арзон мекунам. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дар видеои пешна бисёри бардуро гуфта ки ягон квартираи арзон аз ноҳияи шаҳри Туз бимонен. марҳамат бардурои азиз, касе ки дар расиен гӯш кунед. марҳамат ами квартира барои шумоае. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, қафои бозори марказӣ. доми 4 этажаи духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 36 метри квадратӣ, документош 100%. квартира бардурои азиз ремонт кардагӣ. чихеле ки гуфтем квартира дар ноҳияи шаҳри Туз қарор дорад. қафои бозори марказида. нархи квартира 160000 сомонӣ мега. 160000 сомонӣ. ба пули русӣ 1,450,000 рубл мешавад. номерои телефонаш бардруи азиз кор мекунад. метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти бештара бигиред.
ای بچه چاک چی با تماشا میکنی و لایک نمیجخی ترا میگم ترا ایسوسه نگونه که لایک بزد دشمنای سعود و تجربه بینه خرسان شوه. بردوی عزیز ماشین فروشی تویوتا ویتس یاپونیا سالی برآمدش 2007 سوزشوارش بنزین ایده گاز در کار نیست موتورش یک بردوی عزیز رنگی زنبورای моторш як ана сӯзишвориш бензин коробкаш автомат ҳуҷҷат надора барои ҳуҷҷатош як 5 симай 10 симай мегзара мега балонош 80% хадавоиш зурай 4 дар электропакет краскаш навч хеле ки дар видео дидесем бардруи азиз мошин ганда экономичнияй бардруи азиз метавонед ки барои мисол падаротона бигирен ё мисол барои ягон кас дигара мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар нархи мошина 57000 сомонӣ мега 57000 сомонӣ ба пули русӣ 517000 рубл мешава. номерои телефонаш ватсапам дора. вақте ки якум бор ҳофизӣ мекунӣ гӯш кунен чӣ хелае. бардруи азиз лайкҳоро бижахен касе меҳмон бошен дар канали мо подписатсия кунен. бардруи азиз аппарати фурӯшӣ барои баровардани углни брикет ҳамаш созаи бизнеси навай бардруи азиз хокаи кмра мақсад ана пресс мекунам фаҳмидена аппаратаи мақсадам хеле аппарати навай хокаи кмра пресс мекунам барои шашликпазӣ бисёр чизи хубай бардруи азиз касе ки аудаш меброя бешухӣ ана пушаймон намешава метавонӣ ки харидорӣ кунӣ. нархш бардруи азиз 40000 сомонӣ будай ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам ду рақамҳои тоҷикистон шамондагиам бардруи азиз барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанен. дар ин видеоли квартираҳои арзонам ҳастай. марҳамат як хонаи заминиро гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар пешина қурғонтепа автовокзал маҳаллаи ғайрат гуфтагиаст. чуни азиз соҳиби хона гуфтагия ки ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри қурғонтепа маҳаллаи ғайрат ай автовокзал 400 метр пиёда раҳ мақсад то хонара мерай ягон камбудӣ надорад. чуни азиз кухни баня ҳоҷатхона ов мисол качалка ҳамаи чи ҳастай мисол овсвеч мега пастиани ҳаст мактаб садик медпун аптека магазини калон тақрибан 300 метр дурай ягон камбудӣ нест. дӯстони азиз нархша 235000 сомонӣ мега нархи ҳамин хонаро бардруи азиз 235000 сомонӣ маҳаллаи ғайратда ами вокзал ай вокзал 400 метр пиёда раҳ будай. номерои телефони яка ҳастай барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо харидории аниқ занг бизанен. бардруи азиз мегзарем ба як мошини арзони дига. марҳамат гӯш кунен ин мошина гап мезанем бо хонавода мегзарем. мошини фурӯшии Opel Astra H беҳад мошинои зуран бардруи азиз касе ки дошта мисол комментира дар нависанд чӣ хеле мошиноан гарини мошинои зуран мақдимаи кардагиам. Opel Astra H соли баромадаш 2008 сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 дора моторш 1.8 коробкаш механика хадавоиш 80%. ҳуҷҷат надора бардруи азиз барои ҳуҷҷатош ха ягон сумша мегзара 4 та балони нав задагӣ адрес яъне ки суроға ноҳияи данғарада қарор дора. ин мошин бардруи азиз ноҳияи данғарада қарор дора. нархи мошина 55000 сомонӣ мега 55000 сомонӣ. бардруи азиз мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. хаста набошен, эълона мо давом метиҳем. як гапа дар шаҳри душанбе ай наздики бозори корвон гилбута ё ана пеши мошинбозор 2 ё 3 сотиқ замин дар кораиша то 80-90 ҳазор сомонира мехара. касе ки дошта бошен бардруи азиз срочно ҳами апада занг бизанен. 2 ё 3 сотиқ замин дар кораиша ай шаҳри душанбе ана тарафи гилбута пеши мошинбозор ё пешои мисол ҳами территорияи бозори корвон ҳами территорияда то 80-90 ҳазор сомона замин мехарад. 2 ё 3 сотиқ замин касе ки дошта бошен ҳами апада занг бизанен. ин марғаи хурӯзаи ай фикри ошиқира хича дарни аловда мепартоя нигаҳ кунед.
бардруи азизи мелона давом метем ана мегзарем ба як мошини ана фурӯшӣ ва алишӣ. бардруи азиз мақсад ба квартира алиш мекуна ва фурӯшӣ ҳам ҳаста. мақсад ягон кас суми соз куна мешава ки мисол бифурӯшаш ҳам яка. бо диққат гӯш кунед. мошини фурӯшӣ ва алишӣ Lexus RX 350 соли мошин 2006 сӯзишвориш бензин газ кор мекарда. абъём мотораш 3 коробкаш автомат. зони азиз ҳуҷҷат надора, балонош нав, хадавоиш созай. бардруи азиз мошин қарор дорад дар ноҳияи қабодиён. фаҳмидем бардруи азиз, дар ноҳияи қабодиён қарор дора. нархи мошина 90,000 сомонӣ мега. 90,000 сомонӣ. ана бардруи азиз ягон квартираи шаҳри Душанбе боша болои сум метиҳанд. марҳамат бардруи азиз, мақсад 90,000 сомонӣ бихарен, яъне ки 815,000 рубл да бихарен, ё агар ай шаҳри Душанбе ягон квартира дошта бошен, ҳами яка болои сум мета шумода. номерои телефонаш ҳастай, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. занг бизанен ё бихарен ё ана ба квартира алиш кунен. ин қасавдотиҷи чақчақ кесай тамошо кардесен охи? наҳам элона ки тамошо кардесай комментарда бинависен. бардруи азиз яка дар шаҳри Душанбе замин дар корай. ай тарафи теппаи Самарқанд 9 километр 7 километр Дарёбод кӯчаи Каратегинский. агар дар ҳамин территория мақсад бардруи азиз, мақсад касе ки замин дорен, ҳами якада мақсад срочни занг бизанен, ай 30,000 то 70,000 сомона мехара. пулаш ҳар моҳ бардруи азиз, мақсад пулша ҳар моҳ 5,000 сомонӣ шумода метиҳанд. бардруи азиз, агар ягон та боша метавонед ки дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. марҳамат бардруи азиз, номерои телефонаш ҳастай. касе ки мисол ҳамин территория замин дорен, ҳами якада срочна занг бизанед. хотири бардруе ки дар Россияан гуфта буданд ки ягон квартираи арзон бимон. марҳамат бардруи азиз, як квартираи арзони дига кофта барои шуморо ёфтем. фақат шумо лайк биҷиқем, подписатсия кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9 километр тарафи Ваҳдат. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 31 метри квадратӣ, домнавастройка квартира. бардруи азиз, ремонти нав кардагия чӣ хеле ки дар сурат дидесен. соҳиби квартира маълумот додагия ки адрес ана бозорчаи Гилистон, ориентир ана мактаби Терешкова. бардруи азиз, чӣ хеле ки мисол анами соҳиби квартира гуфтагия мақсад навистагия, ман хеле барои шуморо гуфтам. маълумотшо мисол бо занг зада аз соҳиби ами квартира мегирен. харидорои аниқ метавонед ки занг бизанед. аз ки ҷое ки хона ё квартира намондесам, комментарияда бинависен, ё мисол чӣ хеле мошин дар корай, комментарияда бинависен. бардруи азиз, яка дар шаҳри Бохтар, яъне ки мисол ай Қарған, аз ноҳияи Вахш, Гилистон замин дар корай. ҳуҷҷат дошта боша, то 115-120,000 сомониро мехара. касе ки бардруи азиз дошта бошен, метавонед ки ҳам якада срочна занг бизанен. мақсад бардруи азиз фаҳмидина, аз шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш ё аз Гилистон замин дар корайша ҳуҷҷат дошта боша, ана то 115-120,000 сомона мехара. як подписчики мо як комментария зур нависта, ина ман хаб мекунам шумо бихонен ку чӣ нависагай. бес нахон ки ранги синфо як хондеси. бо бардруи азиз навистагие ки салом алейкум савдотиҷи ба пеш шава мега 100 та лайк меҷихам. муҳоҷират мисол муҳоҷирора дуо кунен, соҳиби хона шава. худованд бардруи азиз, касе ки дар ғарибӣ қарор дорен, соҳиби ана хонаи заминӣ, соҳиби квартира шавен. омин Аллоҳу акбар. дар охири мисол ами барномат мега рекламаш ки як рекламада бимонаш. бардруи азиз, агар шумо мисол хеле комментария фасон бинависед, ана майло хами комментария мисол зур бинависед, дар охири видео чӣ хеле хами мебинем ки 100% ягон камбудӣ набоша, рекламаш мекунем. ханам хеле бачаё чай ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза гуфти гапо ки вақтомон хуш буд. ба урусӣ меган ку настроение доштум, кам-кам қад шумо шӯхӣ кардем, чақчақ кардем.
ана ибад охири видео дӯстони азиз, ана аз куҷое ки ана хонаҳои заминӣ, ана квартираҳои фурӯши мошинҳои арзон морӯӣ кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. аз куҷое ки хона замин квартира намондум, комментиара да бинависем бардруи азиз. мо дар видеои оянда насиб иншоалло арзоноша барои шуморо реклама мекунам. ва бардруи азиз, касе ки тамошо кардесен ҳатман комментиара да бинависен ки ман соати чанд ҳами видеоро дар ютуб партом ки мисол шумо да удобни боша битроен тамошо кунед. бинависен ки мисол ана 8 тоҷикистон ё 9 тоҷикистон, 10 тоҷикистон ё мисол 8 Россия, 9 Россия, ана ё 10 Россия, кадом вақт соат бардруи азиз ман видеома дар ютуб партом дар комментиара бинависен. ва агар он кас мошин, замин, хона, квартира реклама дошта боша, метавонен ки анами номерои десем бардруи азиз дар WhatsApp рӯй кунен. чизе ки реклама дошта бошен, мо дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаш мекунем. то видеоҳои оянда хаяк бардруи азиз, худованд нигаҳбонтон боша. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.